Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳдорту. Видеои ман название ш маълум буд, барои бачаҳои Ариха Зуева. Дар кадме ки комната дар кора, ду комнатага 20 000. Агар қати соҳиби комната, яъне квартира, суҳбат кунед, шояд бо арзонтарш кунад. Ина ватсапаш, фақат ба ватсап нависа, ки ака дар як шаҳри дуртарай. Иншааллоҳ, фақат бачаҳое ки квартира дар кона, хоҳиш мекунам, ҳамаё нависанд. Хизматрасонӣ, квартира, ина суратоша мемонам, беҳтаринай, люксай. Зиндагӣ кине, семейный бо бигира, кадме фоида мекунед, иншаалло. Бачаҳои Ариха Зуева, бигире, занг бизанед, қати яка ҳам суҳбат ше, аз номи мо саломаш бига, иншаалло. Баъд ин ман як видеои дигара мемонам. Шогирди мо, бародари мо дар худи Сочи чӣ кардагиай? Ҳиҷома. Кадме ҳиҷома мерава, мақсад, Қуръонаш туҳфа мекуна, яъне баъди ҳиҷома дар назар дорам. Бо туҳфаҳои дигарам дорад, иншоалло. Буре, дар хизмати шумо ҳастед. Бо ҳамҷа дуо мехонанд, яъне ки баъди ҳиҷома ҷинхунӣ мекунанд. Хеле дар хизмати шумо. Ассалому алайкум. Тамошо кунед видеоро, хоҳиш мекунем, дастгирӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли бародароне, ки моро тамошо мекунед. Иншоалло, ки хуб ҳастед. Бародарон, имрӯз мо хостем, ки ҳадя кунем барои тамоми бародароне, ки меоянд, ҳиҷома мекунанд. Ҳар инсоне ки, бародарон, гӯш кунед хуб, ҳар инсоне ки ҳиҷома мекунад, дар ҳамун инсон як Қуръони таҷвидӣ. Ҳамин қуръоное ки мебинед, 100 қуръон аст, 100 дона қуръон овардагем. Ҳар инсоне ки метавонад ҳиҷома кунад, як қуръон барош подарка карда мешавад. Яъне қуръонҳои беҳтарине, ки, алҳамдулилла, ҳамин худ мехонам, ҳафтранг, ба таҷвидай, алҳамдулилла. Метавонем, ки биёем. Ва бародарони аҳли ислом, боз фурӯшиҳо дорем: қуръони тоҷикӣ, қуръони каломуллоҳ ва глобус. Иам қуръон, ки 30 пора қуръон дар дохилаш ҳаст, мемонӣ, хондан мегирад. Ба монанди ин ҳозир ман стоп кардагӣ мешавам, мехонам, иншоаллоҳ. Баъд қуръони ручкагӣ дорем, алҳамдулиллоҳ. Метавонем, ки дар рақамҳое, ки болои экран мебинем, иншоалло, дар ҳамин занг бизанед. Ҳар саволе дорем, иншоалло, бигем, ҷавобтон медиҳем. Баъд, бародарони аҳли ислом, фитосвеча барои геморрой, барои ҳама чиз фоида дорад, алҳамдулилла, хеле дорем. Ва хулоса, тамоми намуди доруҳо ҳаст. Иншоалло, ки метавонем, ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанем. Ва хоҳиш мекунем, бародарони аҳли ислом, хоҳиш мекунем, як бор дигар ҳамин видеои моро поделиться кунем. Ва яъне ки якум бора мегӯм, ки дар ҳамин видео, яъне, лайка бикунем, то ки дигар бародарони дигар низ бибинанд, иншоалло, ки барои савобаш, ки Қуръон дар биёбанд, иншоалло. Ки Қуръон, боз мегӯем, ҳадя. Ҳар инсоне ки ҳиҷома мекунад, танҳо барои ҳамун як дона Қуръон ҳадя карда мешавад, бародарон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва бародарон, мо гуфта будем, чӣ гуна ки глобус гуфта будем, глобус бо мегӯм, ки, бародарони аҳли ислом, 30 пора Қуръон дар дохилаш ҳаст, алҳамдулилло. Чандин қориҳо ҳастанд, ки мехонанд, чанд намуд қориҳо ҳаст. Ва агар ки хато накунам, 22 та перевод дорад, чӣ ҳинду, арабӣ, тоҷикӣ, фарқ надорад, ҳама намуди 22 забонда перевод карда мешавад. Бародарон, ман ҳозир мемонам, гӯш кунед, ҳозир қироат мекунад, он худаш мехонад. Ҳамин глобус ҳама 30 пора Қуръон дар дохилиш ҳаст. Ва бародарони аҳли ислом, чӣ гунае ки мо гуфта будем, қуръони ручкагӣ ман баротон нишон диҳем. Ина нигоҳ кунем, бародарҷонон, чӣ қадар қуръони хубай, беҳтаринай, алҳамдулиллаҳ. Яъне ки ман то мешим. Ина нигоҳ кунед, ҳам китоб дора ва ҳам китоби Қуръон, алҳамдулиллаҳ. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Вақте ки мо мекушоемш, ҳар куҷоеша бикушоем, ҳам ба худ як наушник дора, зарядмонак дора, ҳам китобчаи майдаҳак дора, зарядмонак ва ҳам, яъне, ручка дора. Нигоҳ кунед, ручкаш 22 та, яъне, ҳофизои кулли Қуръон мекунам. Боз метавонем, ки як қироати дигаша монем. السديس. Аз Судайс бо метавонем, ки дигаша монем. محمد أيوب. Муҳаммад Аюб. Хостем, яъне, видео камтар дароз, мо нахостем, ки оята, мақсад, қатъ кунем. Ба ҳамин хотир, бародарҷоно, метавонем, ки бо нархи дастрас, яъне, бихарем, 7500, иншоаллоҳ, метавонем, ки дастрас кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.